ассалому алайкум бинандаҳои азиз, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навид мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардад. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки дар як қатор мақомоти давлатӣ ва сохторҳои ҳифзи ҳуқуқу тартибот ба вазифаҳои роҳбарикунанда таъин шуданд, барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. Президенти мамлакат ба кадрҳои ба вазифаҳои сатҳи роҳбарӣ таъин гардида, дастури супоришҳои мушаххас дода барои дар оянда бо дасту дили пок ба нафъи давлату миллат фаъолият намудан барору муваффақият хостанд. 21 феврал асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳоеро ки дар як қатор мақомоти давлатӣ ва сохторҳои ҳифзи ҳуқуқу тартибот ба вазифаҳои роҳбарикунанда таъин шудаанд, барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. бо фармонҳои президенти мамлакат ва қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазири маориф ва илм, муовини аввал ва муовинони вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифа озод гардида, Саидзода Раҳим Ҳамроҳ, вазири маориф ва илм, Ҷуразода Ҷамшед, муовини якум, Хайрзода Шукруллоҳ ва Абдухолиқзода Лутфия, муовинони вазири маориф ва илми ҷумҳурӣ таъин гардиданд. ҳамчунин Икромӣ Хуршед аз вазифаи директори муассисаи давлатии Маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод гардида, Ҷаъфарзода Сабзалӣ директори муассисаи давлатии Маркази миллии тестӣ таъин гардид. муовини директор ва сардорони якчанд раёсатҳои агентии назорати маводи нашаовари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби мутахассисони соҳибтаҷрибаву кордон таъин гардиданд. бо қарорҳои ҳукумати ҷумҳурӣ Раҳимзода Шабнам, муовини якум, Чоршанбезода Сураҷ ва Собирзода Парвиз, муовинони раиси Кумитаи ҷавонон ва варзиш таъин гардиданд. мутобиқи моддаи 13 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон, пешниҳодҳои президенти мамлакат дар бораи таъин намудани Мирзозода Абдуқаҳҳор ва Маҳмадализода Маҳмурод ба вазифаҳои сараудиторони палатаи ҳисоб ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон манзур карда шуданд. дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сардорони як қатор раёсатҳои хадамоти гумрук дар гузаргоҳҳои сарҳадӣ ва раёсатҳои маорифу тандурустии вилояти Хатлон иваз карда шуданд. зимни мулоқот таваҷҷӯҳи асосии сарвари давлат ба ислоҳоти соҳаи маориф, беҳтар намудани сифати таълиму тарбия, интихобу ҷобаҷогузории дурусти кадрҳои соҳаҳои илму маориф, тарбияи насли ҷавон дар роҳияи илмомӯзӣ ва бедор кардани завқи толибилмони зинаҳои гуногуни таҳсилот ба омӯзиши дақиқу сареҳи илмҳои замонавӣ, аз ҷумла илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва забоншиносӣ, ҳавасмандии омӯзгорони ҷавон ва таъмини шароити мусоид барои фаъолияти минбаъдаи мутахассисони соҳаи омӯзгорӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ва миёнаи махсус равона гардид. бо натиҷагирӣ аз дастуру супоришҳои паёми президенти мамлакат ба Маҷлиси Олӣ, фаъолияти бо низоми тамоми зинаҳои таҳсилот бояд аз ҷониби сохтору мақомоти дахлдор риоя ва назорат карда шавад ва камбудиву норасоиҳои мавҷуда дар муҳлатҳои муайян бартараф гарданд. он таваҷҷӯҳ ва ғамхорие ки роҳбари давлат ва ҳукумати мамлакат дар замони соҳибистиқлолӣ ба соҳаи илму маориф зоҳир намудаанд, гувоҳи он аст ки ин соҳа дар сиёсати пешгирифтаи мо дар мадди аввал меистад ва минбаъд низ ба ин соҳа таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда мешавад, иброз доштанд пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. президенти мамлакат ба кадрҳои ба вазифаҳои сатҳи роҳбарӣ таъин гардида, дастуру супоришҳои мушаххас дода, барои дар оянда бо дасту дили пок ба нафъи давлату миллат фаъолият намудан барору муваффақият хостанд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Имомзода. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам, Имомзода Муҳаммад Юсуф Сайдалӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 феврали соли 2022. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи директори Маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Икромӣ.
мутобиқи моддаи 69 Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Икроми Хуршед Икром бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори Маркази миллии тестӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 феврали соли 2022. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи директори агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Саидзода. мутобиқи моддаи 69 Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Саидзода Шоҳин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори агентии назорат дар соҳаи маориф ва илми назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 феврали соли 2022. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи аз вазифаи муовини якуми раиси суди вилояти Хатлон озод намудани Бойзода. мутобиқи моддаи 69 Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Бойзода Темур Гулбой бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан аз вазифаи муовини якуми раиси суди вилояти Хатлон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 феврали соли 2022. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Саидзода. мутобиқи моддаи 69 Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Саидзода Раҳим ҳамроҳ вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. фармони мазкур барои тасдиқ ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 феврали соли 2022. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи директори Маркази миллии тестии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ҷаъфарзода. мутобиқи моддаи 69 Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Ҷаъфарзода Сабзалӣ Файзалӣ директори Маркази миллии тестии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 феврали соли 2022. фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муовини директори агентии назорати маводи нашъовари назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Раҳимзода. мутобиқи моддаи 69 Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам Раҳимзода Раҳмоналӣ ҳамроҳ муовини директори агентии назорати маводи нашъовари назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 21 феврали соли 2022. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини якуми вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Саломиён. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Саломиён Муҳаммад Довуд Қаюм бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Қодирзода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Қодирзода Диловар Баҳриддин бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Собирзода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Собирзода Нуралӣ Миралӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ғанизода. ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад Ғанизода Гулчеҳра Самӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон.
қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи аз вазифаи ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон озод намудани Хайрзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Хайрзода Шукрулло Қурбоналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи аз вазифаи ректори донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров озод намудани Ҷӯразода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ҷӯразода Ҷамшед Ҳабибулло бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи ректори донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Назаров. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Назаров Дилшод Ҷамолиддинович бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Аҳмадзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Аҳмадзода Дилноза Давроналӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини раиси кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Мирзозода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Мирзозода Азизулло Файз бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи муовини раиси кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи аз вазифаи муовини директори агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Раҷабалӣ Талбак бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи муовини якуми вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Ҷӯразода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ҷӯразода Ҷамшед Ҳабибулло муовини якуми вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Хайрзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Хайрзода Шукрулло Қурбоналӣ муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Абдухолиқзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Абдухолиқзода Лутфия Абдухолиқ муовини вазири маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон таъин намудани Абдуалимзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Абдуалимзода Ҳакимбек Абдуалим ректори донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Раҳимзода.
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад раҳимзода шабнам карим муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани чоршанбезода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад чоршанбезода сураҷ сайнак муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Собирзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Собирзода Парвиз Одинахон муовини раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи муовини раиси кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Ваҳобзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Ваҳобзода Абдураҳмон муовини раиси кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022 дар бораи муовини директори агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Шарифзода. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунад Шарифзода Давлаталӣ Ҷума ба вазифаи муовини директори агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷаъфарзода Сабзалӣ Файзалӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми директори маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 21 феврали соли 2022. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон раҳмонзода Маҳмадалӣ Наим аз вазифаи муовини директори маркази миллии тестӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 21 феврали соли 2022. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Аюбӣ биби Осия Ой Маҳмадзода бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини директори агентии хизмати давлатии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон озод карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 21 феврали соли 2022. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон Аҳмадзода Дилноза Давроналӣ муовини директори агентии хизмати давлатии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. шаҳри Душанбе 21 феврали соли 2022. фармоиши ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 21 феврали соли 2022. Саидвализода Абдусамад Раҷабалӣ директори маркази идораи лоиҳаи рушди инфраструктураи маҳаллӣ коммуналӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шавад. раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. имрӯз вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо ҳайати парлумони Аврупо таҳти роҳбарии раиси кумитаи корҳои байналмилалии парлумони Аврупо Дэвид Макалистер мулоқот намуд. дар вохӯри масоили вобаста ба муносибатҳои дуҷониба байни Тоҷикистон ва Иттиҳоди Аврупо аз ҷумла ҳамкориҳои байнипарлумонӣ инчунин вазъ дар минтақа ва дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷуҳи ҷонибҳо муҳокима гардид. аҳамияти андешаҳои дунявӣ дар ташаккули худшиносии миллӣ. таҳти ҳамин унвон имрӯз дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон конференсияи илмӣ доир гардид. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкорони мо. имрӯз дар Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон дар мавзӯи аҳамияти андешаҳои дунявӣ дар ташаккули худшиносии миллӣ конференсияи илмӣ доир гардид.
дар ин ҳамоиши сатҳи баланд ки бо иштироки роҳбарияти Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон, Вазорати Маориф ва илми мамлакат, олимон ва коршиносон сурат гирифт, масъалаҳои инъикоси дунявият дар адабиёти классикии тоҷик мавриди баррасӣ қарор гирифт. вобаста ба мавзӯи зикр гардида президенти Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон академик Фарҳод Раҳимӣ, узви вобастаи Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон доктори илмҳои сиёсӣ Саид Мумин Ятимов, директори маркази мероси хаттии Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон, номзади илмҳои таърих Раҳматкарим Давлатов, устоди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон адабиётшинос Ҳафиз Раҳмон ва дигарон суханронӣ карда андешаҳои хешро баён доштанд. ширкаткунандагони конференсияи илмӣ пиромони афкори дунявӣ ва тафаккури миллӣ, дунявият ҳамчун асоси пойдории давлат ва сохти конститутсионӣ, нақши таълим ва ҷаҳонбинии илмӣ дар рушду устувории пояҳои давлатдории миллӣ мубодилаи афкор намуданд. дар доираи саноати кунони мамлакат ки яке аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, дар шаҳри Кони Бодом даҳо корхонаҳои саноатӣ фаъолият доранд. корхонаҳои мазкур асосан дар самти истеҳсол ва коркарди маҳсулоти саноати сабук, маҳсулоти насоҷӣ ва маводи сохтмонӣ фаъолияти худро ба роҳ монданд. натиҷаи тадбирандешиҳои мақомот ва татбиқи ҳадафҳои созанда буд ки дар соли сипарӣ гардида нишондодҳои бахши саноат нисбат ба марҳилаҳои қаблӣ беҳтар буданд, мегӯянд ҳамкорони минтақавии мо. дар соли 2021 ҳаҷми умумии истеҳсоли маҳсулоти саноатии шаҳри Кони Бодом бо нархҳои муқоисавӣ ба 320 миллиону 930 ҳазор сомонӣ расонида шудааст ки ин нишондиҳанда нисбати ҳамин давраи соли гузашта 101.1% ташкил додааст. бинобар иттилои масъулини шӯъбаи иқтисод ва энергетикаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, дар ин давра аз 47 корхонаҳои саноатӣ 39 адад фаъолият намуда, 25 адад корхонаҳо истеҳсоли маҳсулотро таъмин кардаву 14 адади дигар аз уҳдаи иҷрои нақша набаромаданд. коргоҳи таъмири қатораҳои маҳрам мувофиқи нақшаи муайяннамудии корхонаи воҳиди давлатии роҳи оҳани Тоҷикистон дар соли 2021 иҷро намудани корҳои таъмири вагонҳоро ба маблағи 22 миллиону 477 ҳазору 400 сомонӣ ба уҳда гирифта, дар асл корҳо ба маблағи 40 миллиону 218 ҳазору 758 сомонӣ иҷро намуданд ки ин 178.9% нақшаро дар бар мегирад. давоми солҳои 2020 ва 2021 аз ҷониби коргоҳи таъмири қатораҳо асосан вагонҳои боркашон таъмиру аз нав барқарор карда шуданд. дар натиҷаи корҳои иҷро гардида бо ташаббуси маъмурияти коргоҳ сехи нави таъмиру ташхиси техникии чархҳо, ҳуҷраҳои корӣ, либоси ивозкунӣ ва шустушӯӣ бунёду ба истифода дода шуданд. коргоҳи таъмири қатораҳо дар моҳи январи соли ҷорӣ истеҳсоли маҳсулотро ба маблағи 6 миллиону 497 ҳазору 790 сомонӣ иҷро кардааст ки ин баробари 231% нақша мебошад. вагонҳои мусофирбор аз сабаби пандемияи коронавирус шудан боз ҳозир мана қариб ки 2 сол мешавад таъмири вагонҳои мусофирбар қатъ шудагӣ аз сабаби ҳамин пандемияи коронавирус. мо ҳозир фақат самти таъмири вагонҳои боркашро ба роҳ мондагӣ. Украина, Россия, Қозоқистон, Қирғизистон, ҳамин вагонҳои ҳамин давлатҳое ки ба Тоҷикистон бор мебаранд, ҳангоми аз назаргузорини вагонҳо агар ягон камбудӣ норасогӣ бошад, агар бо мувофиқи шартнома мо он вагонҳоро ҷоҳои ҳамин норасогӣ будаги норасогиҳошро таъмир карда вагонро барои бехатарии ҳаракати қатораҳоро таъмин намудан таъмир карда медиҳем. дар соли 2021 аз тарафи соҳибкорони шаҳри Кони Бодом 11 адад корхонаҳои саноатӣ бо таъсиси беш аз 90 ҷойҳои кории нав ба фаъолият шурӯъ намуданд. маркази савдо ва хизматрасонии ҷамъияти масъулияташ маҳдуди Ботур дар деҳаи Кӯчкак моҳи ноябри соли гузашта корро оғоз намудааст. айни замон 55 нафар занону духтарони маҳаллӣ бо ташаббуси ин соҳибкори маҳаллӣ касби дузандагиро аз бар намудаву бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шуданд. ҳоло дар коргоҳ асосан либоси варзишию такпӯшҳо истеҳсол карда шуда, барои истеҳсоли либоси ягонии мактабӣ низ корбарӣ идома дорад. дар ҳамин ҷо дар ноҳияи Кони Бодом як сехи дӯзандагӣ маркази хизматрасонӣ оғоз намудем ки мақсади асосии мо ҳадафи мо мебошад ки имрӯз ба пӯшокҳое ки аз пахта тайёр мешаванд бисёр дар дунё ва дар ҷумҳурии худ мо
ниёз доранд, мо ҳамин чиза тасмим гирифтем ки дар ҳамин худ мо истеҳсолотша ба роҳ монему ва бозори дарунию берунии ҳамин тоҷикистони худ мояд ва молу маҳсулоти босифат таъмин намоем. соли гузашта сехи коркарди партов ва истеҳсоли маҳсулоти нафти аз партов низ дар ҳудуди шаҳр ба фаъолият шурӯъ намуда зиёда аз 20 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин гардиданд. сехи коркарди маҳсулоти нафтӣ тавассути хатти технологияи нав имкон фароҳам меварад ки аз маҳсулоти полиэтиленӣ, сӯзишворӣ моеъ ва хокаи ангиштмонанд истеҳсол карда шавад. ҳоло барои муайян кардани таркиби сӯзишвориҳои истеҳсолшуда маъмурияти коргоҳ намунаҳоро ба ташхисгоҳҳои ватаниву хориҷӣ пешниҳод намуда интизори натиҷаҳо мебошад. бахшида ба 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон эълон гардидани 5-солаи рушди соҳаи саноат барои солҳои 2022-2026 дар шаҳри Конибодом ҷиҳати рушди минбаъдии соҳа аз тарафи соҳибкорони маҳаллӣ бунёд ба истифодадиҳии 60 адад корхонаву коргоҳҳои саноатӣ бо таъсиси зиёда аз 1200 ҷойҳои нави корӣ ба нақша гирифта шудааст. дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон ҳазорҳо мардони шуҷоъу далер хизмат намуда ҳимояи марзу буми кишвар, ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандиро адо мекунанд. ҳамин аст ки амасола санаи таъсисёбии артиши миллиро дар саросари мамлакат тамоми қишрҳои ҷомеа бо ҳисси баланди ватанпарварӣ таҷлил менамоянд. гузориши ҳамкорони мо аз рафти баргузории чорабинии идона ба муносибати солгарди 29-уми қувваҳои мусаллаҳ дар ноҳияи Кушониён омода шудааст. таваҷҷӯҳ кунед. با تشبوس دانشگاه دولتی باختر به نام ناصری خسرو در قسم نظامی 0707 قشون‌های خشکیگرد وزارت مدافع جمهوری تاجیکستان در ناحیه کوشانیان چورابینی ایدونه برگزار گردید. چورابینی مذکور بخشیده به 29 سالگرد روز قوای مسلح جمهوری تاجیکستان تحت عنوان حامیان وطن راه اندازی گشته بهره بلند برداشتن حس میهن‌پرستی نسل نو را تشکیل و گذرانده شد. یکی از هدف‌های اساسی سیاست دولتی امروزه حکومت جمهوری تاجیکستان این پیش از همه بلند برداشتن حس خودشناسی و خودآگاهی جوانان است. وابسته به همین ریاست دانشگاه دولتی باختر و فاکولته پداگوگیک و ورزش یک چاره‌بینی فرهنگی و سیاسی تأسیس دادند که این پیش از همه در خودشناسی و خودآگاهی خدمتچیان حربی، افسران و عسکران خیلی مهم است. وظیفه مهم امروزه جامعه ما پیش از همه تربیت همه‌طرفه جوانان است. در این روز نخست کماندیر قسم حربی مظفر محمد شاهزاده به سخن برآمده دانشجویان و سربازان و افسران را به روز تأسیس‌یابی قواهای مسلح تبریک و تهنیت گفت. سیف‌الدین دولتزاده رکتور دانشگاه دولتی باختر به نام ناصری خسرو هم در نوبت خود برآمد نموده اشتراکچیان چورابینی امروزه را شاد باش گفت. ذکر رفت که از تأسیس ارتش ملی همکنون 29 سال پر می شود. تا این همه سالها جوانان شجاع دلیر بهره حفظ میهن کنار هم ایستاده مرز و بوم کشور نازنین تاجیکستان را محافظت میکنند. محض بیدارخوابی و تلاش‌های سربازان و افسران میهن است که امروز در تاجیکستان صلح و ثبات پایدار است و ما و شما در چنین فضای آزاد این یا آن جشنواره‌ها را تجلیل می‌نماییم. من ختم کرده دانشگاه ناصری خسرو اختصاص ژورنالیستیک میباشم. بعد ختم دانشگاه مدت 4 ماه میشود که در قسم نظامی 0707 ادای خدمت نموده ایستادم. در قسم نظامی همه شرایط‌ها با پرگی تامین میباشد. همین گونه چورابینی ما را وادار ساخت که صافدلانه و پاکوجدانانه و با اختیار خود به صف قوای مسلح داخل شده خدمت مادر وطن نماییم. در این روز گلدختران توفه‌های ایدونه ماموریت دانشگاه را به سربازان قسم نظامی تقدیم کرده برایشان برای موفقانه و سربلندانه ادا نمودن خدمت مادر وطن بردباری تمنا نمودند. برنامه حربی کنونیده دانشجویان فاکولته پداگوگیک و ورزش دانشگاه قسم جالب چورابینی امروزه بود که پیشنهاد همگان گردید. دانشجویان محاربه تن به تن، مشق‌های حربی و قدمزنی نظامی و صف آراستن را با مهارت بلند اجرا نموده با این وسیله آماده بودن خود را برای دفاع مرز و بوم وطن نشان دادند. در اینجا ما چورابینی حربی و ورزشی گذرانده ایستادیم و در آینده می‌خواهیم بعد از ختم دانشگاه با قسم‌های نظامی جمهوری تاجیکستان سفربر شده خدمت مادر وطن را انجام دهیم. زیرا که خدمت برای هر یک مرد تاجیکستان قرض است، شرف است. ما باید خدمت کنیم و وطن عزیز خود را حفظ و محافظت نماییم. اگر امروز ما مرز و
буми ватани худро ҳимоя накунем, хизмат карда муҳофизат накунем, барои мо ҳеҷ ягон одаме аз дигар давлат омада ватани моро, мардуми моро муҳофизат намекунад. мо посдори номи нек, пуртоқатем, пурқудратем, размандагони ин диёр, бахшандаи амниятем. дар қисмати фарҳангии чорабинии имрӯза дастаи леваканди донишгоҳ баҳри болидарӯҳии хотири сарбозону афсарон барномаи рангини худро ки иборат аз шеъру суруд ва саҳначаи ҳаҷвӣ буд манзури ҳозирин гардониданд. бо ҳамин тартиб донишҷӯёну сарбозон то дер дар фазои сулҳу суботи сартосарии меҳан рақсиданду хурсандӣ намуданд. қувваҳои мусаллаҳ сипари боэътимоди давлат ба ҳисоб мераванд. хушбахтона имрӯз дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ҷавонони ба ору номуси миллат хизмати ватан модарро ба ҷо оварда баҳри оромиву осоиштагии марзу бум, таъмини волояти қонун ва ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ҳамеша омодаанд. дар бастагӣ ба солгарди 29-уми таъсисёбии артиши миллии Тоҷикистон дар ноҳияи Лахш, намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва волидайни сарбозон аз қисмҳои ҳарбӣ дидан намуданд. бо мақсади шиносоӣ аз шароит ва хизмати сарбозон як гурӯҳ модарон ва хатмкунандагони муассисаҳои таълимӣ ба қисми низомӣ воқеъ дар ноҳияи Лаш ба айёдати сарбозон омаданд. чорабинии мазкур дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Лаш роҳандозӣ гардида, мақсади он шиносоӣ бо шароити хизмати аскарон ва адои хизмати содиқонаи ҷавонон дар сафи қувваҳои мусаллаҳ, суботу оромии давлат ва ҳаёти осоиштаи мардуми Тоҷикистон мебошад. мо имрӯз ба ин қисми низоми 0113 ноҳияи Лахш омадем ва аз инҷо дидан кардем ки аз шароити зиндагии сарбозон дидем ва хело хурсанд шудем ва ман шахсан ман худам ваъда медиҳам ки баъд аз хатми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ бошад омада хизмати арзанда ва хизмати далеронаи худро ба ватани азизи хеш самимона иҷро менамоям. аз ноҳияи 5 вилояти Хатлон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ бар қисми ҳарбии низомӣ 0113 омада тӯли 1 сол аст ки адои хизмати ҳарбӣ карда истодаам ва мо имрӯз сарбозон дар шарту шароити хуб қарор дорем. ба ҳамаи ҷавонон хоҳиш менамоем ки пас аз хатми мактабашон омада ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурияти Тоҷикистон қарзи ватан модарро адо кунанд. дар оғози чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроия ҷавомандагону ба ин санаи муҳим шодбош гуфта аз ҷумла қайд намуданд ки яке аз дастовардҳои беназири солҳои соҳибистиқлолии мамлакат ин таъсиси қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон такягоҳ ва сипари боэътимоди давлат ба ҳисоб рафта барои сарбозон ва афсарон шароити арзанда муҳайё карда шудааст. як гурӯҳ модарони ноҳияи Лахш имрӯз тасмим гирифтем дар арафаи ҷашнгирии 29-уми солгарди таъсисёбии артиши миллӣ бо дастархони идона ва дидорбинии сарбозони дар ноҳияи Лахш буда ташриф намоем. ҳангоми ташриф мо ба сарбозон дастархони идона оростем ва баъдан аз шарту шароитҳои хизматии сарбозон дида намудем ва имрӯз ман ҳамчун як нафар модар тасмим гирифтам ки фарзандони худро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намоям ва дар оянда онҳоро ба хизмати ватан модар сафарбар намоям, зеро хизмат ба ватан барои ҳар як ҷавонмард шараф ва номуси ватандорист. мақсад аз баргузории чунин чорабиниҳои ҳарбӣ варзишӣ ва дарҳои кушод имрӯз ҷалби ҷавонон ба пеш аз ҳама ба хизмати ҳарбӣ ва баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ дар байни онҳо мебошад. имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон дорои артиши мусаллаҳу мукаммали миллӣ буда ҷавонони ватандӯсти кишвар барои ҳимояи марзу буми кишвар омода мебошанд. дар ин рӯз чорабиниҳои варзишӣ аз қабили волейбол, банкашак, бозиҳои шохмоту шашка гузаронида шуд. дар қисми поёни чорабинӣ ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия бо суруду таронаҳое ки тараннумгари васфи модар ватан мебошанд хотири ҳозиринро шод гардониданд.
خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در شهرنامه‌ها میان اهالی و کارمندان تشکیلات و اداره‌ها بهر پیشگیری از ساختار کارهای فهماندهی را وسعت می‌بخشند. اینچنین این ساختار بهر صیقل دادن مهارت کسبی هیئت شخصی خدمات از روی نقشه مشق‌های تاکتیکی آتش‌نشانی می‌گذراند. از فعالیت خدمات مذکور در ناحیه خاولینگ همکارانمان گزارش می‌دهند. کارمندان خدمات دولتی آتش‌نشانی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ناحیه خاولینگ با مقصد پیشگیری از سر زدن حادثه‌های سوختار در تشکیلات و کارخانه، بازار و مرکزهای سودا و با ساکنان پیوسته کارهای فهماندهی می‌گذرانند. در این واخوری‌ها با ساکنان و کارمندان تشکیلات و کارخانه‌ها طرز استفاده برای اسباب‌های آتش خاموش‌کنی، تماس سریع وقتی با خدمات آتش‌نشانی، راه‌های پیشگیری از سر زدن سوختار را می‌آموزند. اینچنین سنجش‌های پیوسته گذرانیده برای رعایت نکردن قاعده‌های پیشگیری از سوختار نسبت یک قطار راهبران کارخانه و تشکیلات صنعت‌ها ترتیب داده جریمه بندی کردند. نتیجه همین کارها بود که در سال 2021 در ناحیه خاولینگ فقط یک حادثه سوختار به قید گرفته شده است. بنا زمانوی است، تمام تکنیک و تجهیزات مهیا کرده است. کارمندان مثل وایگاه کاری معین شده است. ما در یکی از جماعت‌های دوردستترین جماعت شگنو جایگیر است. یک دید بانگ‌های علایده به نقشه گرفته شده است. بنا تا جشن 35 ساله استقلالیت جمهوری تاجیکستان ساخته به استفاده داده می شود. کارمندان نهادی مذکور طبق نقشه چهاربینی در بازار مرکزی ناحیه مشق تاکتیکی گذرانیدند. با رسیدن خبر تلفنی هیئت شخصی خدمات مذکور تعجیلا به جای حادثه حاضر شدند. دسته اختیاری آتش‌نشانی بازار برای خاموش نمودن موضع زیر آتش قرار گرفته فعالیت کردند. کارمندان حفظ ترتیبات باشند شخصی گمانبر را دستگیر نمودند. هیئت شخصی با استفاده از ماشین و تجهیزات آتش نشانی در مهلت کوتاه آتش را خاموش نمودند. اینچنین یک نفر آسیب دیده را نجات و به بیمارخانه مرکزی ناحیه انتقال دادند. نمایندگان خدمات دولتی آتش نشانی منطقه کلاب بعد انجام مشق به هیئت شخصی برای مهارت کسبی و سری وقت برطرف کردن آتش اظهار منتداری نمودند. از روی جدول نقشه کاری ریاست خدمات دولتی آتش‌نشانی ولایت خطان تحت رقم 10-37 از 24 که از طرف راهبر ریاست تصدیق کرده بود ما امروز در این بازار گذراندیم. من همین را گفتنی هم از صاحب کاران از شهروندان ناحیه که با آن چیزی که از طرف مهندسان ناظران خدمات دولتی آتش‌نشانی با آنها امرنامه با نامگوهای چهاربینی پیشنهاد کرده میشوند و مهلت اجرایشان کمدی را برطرف کنند تا که به حادثه‌های ناخوش سوختار سر نزند. با صاحبکاران و دیگر اشتراکچیان مشق تاکتیکی آتش نشانی کارمندان شعبه کارهای داخلی شبکه‌های برقی و یاری تعجیلی نیز برای اشتراک فعالانه عرضی سپاس نمودند. از طرف هیئت شخصی قسم در اساس نقشه کاری قسم که از طرف رهبری قسم تصدیق کرده شده است با هیئت شخصی در تمام محله‌های اهالینشین کارهای ترتیباتی تشویقاتی را دوچار نمودیم. امروز باشد ما در بازار جمعیت مطلوباتی بازار نوآباد نور ناحیه خاولینگ مشق تاکتیکی آتش‌نشانی گذراندیم. ما در آینده نقشه داریم که چنین مشغولیت‌ها را برای برطرف نمودن و پیشگیری نمودن حادثه‌های ناخوش سوختار دوچار نموده بهر حفظ نمودن مال و اموال شهروندان از کام آتش سهم ارزنده خود را گذاریم. شیرین جان سفرزاده سیفالدین اسماعیلوف از ناحیه خاولینگ برای برنامه نوید. در لیسه کسبی علاقه شهر دوشنبه واخوری کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در ناحیه اسماعیل سامانی شهر دوشنبه نمایندگان گروه جوانان اوانگارد با دانشجویان و آموزگاران مؤسسه مذکور برگزار گردید. در این ملاقات بندهای علاهیده پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و دیگر مسائل مربوط به وضع جامعه امروزه مورد آموزش قرار داده شدند. همکارانمان موضوع را ادامه می‌دهند. ضمن واخوری اشتراکچیان وابسته به نقطه‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به مجلس عالی مملکت اندیشه‌رانی نموده اظهار داشتند که پیام پیشوای ملت حجت سرنوشت‌ساز برای خلق تاجیک است که همه پهلوهای زندگی شهروندان و سیاست داخلی و خارجی کشور را در بر می‌گیرد. ذکر شد که معارف و علم در محور سیاست اجتماعی رهبریت دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان قرار دارد و برای بهتر شدن شرایط علم آموزی و دانش اندوزی جوانان پیوسته تدبیر اندیشی‌ها صورت می‌گیرند. ناطقان در برابر شرح و توضیح پیام
пешвои миллат вобаста ба масъалаҳои илмомӯзиву донишандӯзии ҷавонон ва пешгирӣ аз амалу кирдорҳои номатлуб дар байни онҳо андешаронӣ карданд. иброз гардид ки пешгирии содиршавии ҷиноят ва ҳуқуқвайронкунӣ аз ҷониби ҷавонон яке аз масъалаҳои муҳими рӯз ба ҳисоб рафта, ҳар як шаҳрванди солими ҷомеаро зарур аст ки дар ин самт дар баробари маориф ва дигар сохторҳои марбута саҳмгузор бошад. дар чорабинӣ диққати махсус ба иҷрои талаботи қонунии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд равона гардида, қайд карда шуд ки маҳз беназорати бархе волидайн аст ки баъзан ноболиғону ҷавонон даст ба ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷинояткорӣ мезананд. дар мулоқот диққати махсус ба пешгирӣ намудани ҳуқуқвайронкунӣ дар байни ҷавонону наврасон, тарғиби илмомӯзиву ватандӯстӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии ноболиғон, эмин нигоҳ доштани онҳо аз шомилшавӣ ба ҳар гуна ҳаракатҳои ифродгаро, хизмат ба ватан, равона сохтан ба тарзи ҳаёти солим ва интихоби дуруст дар ҷомеа, тарбияи ҳуқуқӣ ва идеологии ҷавонон зоҳир карда шуд. агентии обу ҳавошиносии ҷумҳурӣ бориши зиёди барфро дар минтақаҳои кӯҳии кишвар пешгӯӣ карда буд. имрӯзҳо дар баъзе мавзеъҳои кӯҳии минтақаи кӯло баландии барф беш аз 1 метрро ташкил медиҳад. дар ин рӯзҳои сарди зимистон кормандони хоҷагиҳои ҷангал, бахшҳои ҳифзи муҳити зист ва ширкатҳои шикорӣ баҳри ҳифзу нигоҳдошти ҳайвоноти ваҳшӣ ва паррандагони нодир корҳои биотехникӣ мегузаронанд. ҳамкорони мо вазъи таъминоти ҳайвоноти ваҳшӣ бо хӯрокаро дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин пайгирӣ карданд. бориши барфи зиёд дар минтақаҳои кӯҳии кишвар аз ҷумла ноҳияи Шамсиддини Шоҳин масъулияти кормандони муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали Шӯрободи ноҳияи мазкурро дучанд кард. зеро дар ҳудуди заминҳои хоҷагии ҷангал ҳайвоноти ваҳшӣ ва паррандагони нодир аз ҷумла бузҳои пармашох иқомат доранд. ин намуди ҳайвонот ҳангоми бориши барфи зиёд барои дарёфти хӯрока аз баландиҳо ба теппаҳо мефароянд ва кормандони муассиса дар ҷойҳои ҷамъшавии онҳо корҳои биотехникӣ мегузаронанд. дар муассисаи давлати хоҷагии ҷангали Шӯробод ноҳияи Шамсиддини Шоҳин мо ба нигоҳубинӣ ва парвариши ҳайвонотҳои нодир ба монанди бузи пармашох мебошад ки дар солҳои пешина ин намуди ҳайвонотҳои нодир рӯ ба нестӣ рафта расида буданд. айни ҳол мо онҳоро нигоҳубин карда солай сол саршумори ин намуди ҳайвонотҳои нодирро зиёд намуда истодаем ва аз сардӣ ва хунукии зиёди зимистон омадан мо ба онҳо корҳои биотехникӣ мегузаронем. мавриди зикр аст ки дар натиҷаи ҳифзи бузҳои пармашох давоми 15 соли охир шумораи онҳо 5-6 баробар афзоиш ёфтааст, вале то ҳол шаҳрвандоне ҳастанд ки шикори ғайриқонунӣ мегузаронанд ва кормандони хоҷагии ҷангал барои пешгирӣ аз ин амалҳо даст ба коранд. мавзее ки дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин айни ҳол дар ҷамъияти деҳоти Шӯробод мо заминҳои хоҷагии ҷангал вуҷуд дорад. дар ин ҷо 5 коргар мо дорем. инҳо ба нигоҳубинӣ ва парвариши ҳайвонотҳои нодир ва дарахтони сабз машғул мебошанд. дар соли 2021 мо 4 шаҳрванди ноҳияи Шамсиддини Шоҳинро ба шикори ғайриқонунӣ аз он ҷумла ба кабк ва дигар намуди ҳайвонотҳои нодир машғул буданд. мо онҳоро дастгир намуда парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода онҳоро мо ҷаримабандӣ намудем. айни замон дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ду хоҷагии ҷангал, як мамнӯъгоҳи табиӣ ва 7 ширкати шикорӣ фаъолият доранд ки дар ҳифзу нигаҳдошти ҳайвоноти ваҳшӣ ва паррандагони нодир саҳм мегузоранд. дар ин рӯзҳои сарди зимистон дар ҳамаи мавзеъҳои ҷамъшавии ҳайвоноту паррандагон корҳои биотехникӣ мегузаронанд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин барои барномаи Навид. қадршиносии ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. Тоҷикистон ватани азизи ман, илм, фуруғи маърифат ва ҳамзамон омӯзгороне ки ҳамроҳи хонандагон заҳмат кашиданд дар муассисаҳои таълимии кишвар идома дорад. маъмурияти коллеҷи омӯзгории шаҳри Душанбе ин навбат зимни як ҳамоиш ба ғолибони даври шаҳрии озмунҳои номбурда ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуданд. дар замони соҳиби истиқлолӣ аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳандозӣ гардидани озмунҳои фуруғи субҳи донои китоб аст. Тоҷикистон ватани азизи ман ва илм, фуруғи маърифат дастоварди беназир дар соҳаҳои илму маориф ва фарҳанг ба шумор рафта, дар рушди малакаи зеҳнӣ, кашфи истеъдодҳои нав ва китобхону китобдӯст гардидани ҷомеа нақши бузург гузошт. соли гузашта донишҷӯён ва омӯзгорони коллеҷи мо дар 3 озмун, яъне фуруғи субҳи доноии китоб аст, Тоҷикистон ватани азизи ман ва илм, фуруғи маърифат ширкат варзида дар даври шаҳрӣ ба ҷойҳои ифтихорӣ сазовор гардиданд.
اشتراک فعال دانشجویان کالج آموزگاری به نام خاصیت مقسومه و دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی در آزمون‌های جمهوریوی گواهی آن است که هیئت آموزگاران کالج مذکور در تطبیق سیاست معارف پرورانه راهبریت دولت و حکومت مملکت سعی و تلاش همه‌جانبه نموده بهر صاحب علم و صاحب معرفت گردیدن نسل جوان کشور همه تجربه‌شان را روانه می‌سازند. آموزگارا همراه ما خیلی بنیاد یعنی خوب کار کردن در رفتی همون آزمون به ما کمک رساندن به خطاگی‌های ما را اصلاح نمودن ما توانستیم که به جایهای افتخاری آمده رسیدیم. دانشجویانی در آزمون‌های جمهوریوی شرکت ورزیده با قناعتمندی ابراز می‌دارند که سبب اساسی غالبیت آنها محض شرایط‌های در کالج مذکور فراهم بوده و دستگیری‌های پیوسته هیئت آموزگاران میباشد. زیرا شرایط لازمه و ادبیات‌هایی که در خزینه کتابخانه این بارگاه علم و معرفت موجود است بیشک در سعی قلب بخشیدن دانش هر یک دانشجو مساعدت می‌نماید. من در نمینه شاعری اشتراک نمودم. در آنجا من همگی یک داستان 20 رباعیات 20 غزل 10 دوبیتی یک مخمس پیشنهاد نمودم. میخواهم در سال جاری در همین آزمون شرکت ورزیده تا دور جمهوریوی اشتراک نموده در آنجا نیز سزاوار جای نمایان گردیده باشم. مقصد از گذراندن این چاره‌بینی باز هم شوقمند و هوسمند نمودن دانشجویان به خاطر باز هم خوبتر بیشتر کتاب خواندن بیشتر بالای خود کار کردن سیقل دادن هنر و دانش آنها و راهنمون ساختن آنها با آزمون جمهوری با آزمون‌های جمهوریوی که الکی آغاز گردیده است قسمت اولی آن آغاز گردیده است مقصد از همین است. ماموریت کالج آموزگاری به نام خاصیت مقسومه و دانشگاه دولتی آموزگاری تاجیکستان به نام صدرالدین عینی بهر اجرای دستور و هدایت‌های پیشوای ملت جهت هوسمند نمودن نسل نورس و جوان 6 نفر اشتراکچی آزمون‌های جمهوریوی تاجیکستان وطنی عزیز من فروغ صوفیدانایی کتاب است علم فروغ معرفت و اینچنین آموزگاران آنها را با افتخارنامه مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شاه منصور و دیگر تحفه‌ها قدردانی نمودند. در جمهوری تاجیکستان سالهای 2020-2040 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف اعلان شده است. ضمناً راهبران و کارمندان ساحه معارف تصمیم دارند که جواباً به این تشبث سطح و صفت تعلیم را در هر یک مؤسسه صرف نظر از شکل مالکیت آنها و در همه زینه‌های تحصیلات بلند بردارند. در کالج و لیسه‌های شهر حصار جهت آموزش گسترده فنهای دقیق تدبیرهای ضروری اندیشیده می‌شوند. موضوع همکارانمان صاحب نور عبدالرسولов و خورشید حلیمов ادامه می‌دهند. سالهای 2020-2040 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف مملکت اعلان گردیده است. در مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، کالج و لیسه‌ها و آموزشگاه‌های شهر حصار نظارت از خودکنی دانش‌های زمانوی را پرزور گردانیده، نورسان و جوانان را به مطالعه کتاب‌های بدیعی و علمی تشویق می‌نمایند. قابلیت ایجادی آنها را تقویت می‌بخشند و به تعلیم فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی توجه بیشتر ظاهر می‌نمایند. اوید به عملگردانی 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در ساحه علم و معارف نقشه چاره‌بینی‌ها عبارت از 24 بند تهیه و تصدیق گردیده اجرایش آن دوره به دوره تامین گشته ایستاده است. طبق نقشه چاره‌بینی‌ها در مؤسسه آزمون‌های فنی، کنفرانسیه‌ها، میزهای مدور و هفته‌های فنی به راه مانده شده است. در مؤسسه بهر آموزش این فنها تمام شرایط‌ها فراهم آورده شده، صنفخانه‌ها با تجهیزات‌های زمانوی تکنولوژی معاصر مجهز گردانیده شده است. کالج طبی شهر حصار دارای شرایط‌های معاصر تعلیمی بوده برای با صفت گذراندن همه درس‌های نظریوی و عملی مساعد است. مؤسسه با موادهای تعلیمی، میز و کرسی، تخته صنفی الکترونی، اسباب و لوازمات طبی و کامپیوترها برای صنفخانه‌های تجربه آموزی تامین است. راهبریت کالج طبی شهر حصار برای بهتر به راه ماندن روند تعلیم و تربیت و موافق طلبات زمان تیار نمودن متخصصان میانه طبی چاره‌های ضروری می‌اندیشد. باعث افتخار است که بخشیده به 20 ساله رشد فن‌های طبیعت شناسی دقیق و ریاضی در مؤسسه شرایط‌ها برای آماده سازی متخصصان صاحب تجربه تامین است. همزمان دانشجوی ما در آزمون‌های سطح جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیز ما علم فروغ معرفت اشتراک نموده سزاوار جاهای نمونوی گشتند. مؤسسه‌های علمی کشور را ضرور است که
ҷиҳати ба сиёсати имрӯза мутобиқ намудани мавзӯъҳои фармоишӣ чораҷӯӣ карда таҳқиқи масъалаҳои умдаи давлатдории миллиамонро бо дар назардошти пешрафти иқтисодии миллӣ, ояндаи кишвар ва ҳалли мушкилоти мубрами ҷомеа анҷом диҳанд. аз ин рӯ маъмурияти коллеҷу литсейҳои шаҳри Ҳисор кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукуматро дастгирӣ намуда масоили таълиму тарбияро хубтар ба роҳ монанд. дар тӯли асрҳои гузашта мардуми соҳибҳунари тоҷик шоҳкориҳои зиёде офарида бо ин васила дар шинохти таъриху фарҳанги миллат муаррифии халқи тоҷик нақши барҷаста гузоштанд. ин маҳсули дасти эшон имрӯзҳо дар осорхонаҳо ба намоиш гузошта шудааст ки ҳамарӯза садҳо нафар тамошобинон аз онҳо дидан менамоянд. гузориши ҳамкорони мо дар иртибот ба фаъолияти имрӯза ва ҳолати бинои осорхонаи таъриху кишваршиносии ноҳияи шаҳри Тус омода шудааст. осорхона ягона муассисаи фарҳангӣ маҳсуб меёбад ки бо мақсади дарёфт, барқароркунӣ ва нигоҳдории ашё, нигораю коллексияҳои таърихи кӯҳандоштаи халқу миллатҳо таъсис дода шуда фаъолият мебарад. маҳз фаъолияти дурусти ин муассисаи фарҳангӣ сайёҳони хориҷию дохилиро ба ҳунару таърихи гузаштагон ва бою ғании мардуми тоҷик ошно месозад. мо ба қариб ки ҳар рӯз дар инҷа 130 нафар дохилӣ ва дидан мекунанд ва ҷумҳуравӣ خواهی هفتهش با 150-160 هفته با میشد ما روزش با 20 کس 100 کس هم یک روزا هست. من اون روزا طرف نوحه قبادیان طرف سرخوز تاجیکستان آمده بودن قریب 60 نفر. از خود جمهوری هم میبیم حضور اکنون خیلی گریم اگر همین نوحه به یک آثارخانه کلانترین حضور همین آثارخانه ما. آثارخانه تاریخ کشورشناسی نوحه شهر توس که بیش از 30 سال این جانب تشکیل یافته و فعالیت میبرد همه روزه به ساکنان خدمت میرساند. اهل کارمندان تلاش مینمایند تا در دایره امکانات فراهم گشته و سیاحان داخلی و خارجی فاند نگاره‌های آثارخانه خود را پیشنهاد سازند. 2804 عدد نگاره هست در همین آثارخانه و با ما نقشه چوبینی کردیم. موافق نقشه هر روزه هر یک کارگر در همین 6 جماعتی که در حدود ناحیه است جماعت ها قسیمه گردیم و همین نگاره های همش جمع میکنیم، جمع آوری میکنیم. چونین به نظر میرسد که در آثارخانه ناحیه شهر توس از نگاره‌های تاریخی دیده بیشتر محصول دستی رسامان و تصویرهای قدیمه و دسترنج دوزندگان ناحیه دقت سیاحان را جلب ساخته است. زیرا تنها در یک گوشه این آثارخانه میتوان کوزه و اشیاء قدیمه روزگارداری را دریافت. تلاش کرده استودیم که هم تعمیر کپیتالی آثارخانه شود هم نگاره های بسیار با جمع آوری کنیم. تماشابینان بیاین یک قناعت بخش، یک الهام گیرن، یک بهره گرفته امین آثارخانه براین. بینای آثارخانه هم قدیمه بوده، عنقریب 70 سال دارد. اگر یکی از مشکلی کارمندان آن از تعمیر جاری برآوردن بینای آثارخانه باشد، مشکل دیگری عوض نمودن بالاپوش آن است. زیرا چنانه که خود مسئولین ابراز می‌دارند، در وقت‌های بارانگری از شیفت بینای آثارخانه آب چکیده با فعالیت ایشان مشکل ایجاد می‌سازد. پیرو سال من از 20 با تعمیر کرده بودم بالاشه. خیلی اكو این تعمیر تیکوشی میگن هم خیلی تعمیر بخواه خود بینو اکو خیلی فسرده شده ماندگی اکو تعمیر کردن خیلی بعضی جوشان آب چکیدنشان هم هست اکو نه اون قدری که وای میتیدن که خیلی بینو که اکو اگر این خیلی گرم اگر سالهای 53 بینوش هرچند مسئولین ادعا میکنند که مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه برای پیشرفت کار آنها تمام شرایط را مهیا ساخته پیوسته دستگیری مینماید، اما حال و هوای بینای آثارخانه چیزی دیگر را میماند. با همین ترتیب اگر کارمندان این مؤسسه فعالیت برند دور نیست آن روزی که بینای آثارخانه خود را همچون نگاره تاریخی کهنداشته برای ساکنان و سیاحان پیشنهاد سازند. بیننده های عزیز، اینجا نشر جنبسته برنامه اطلاعاتی نوید به انجام می رسد. خیر تا دیدار آینده، صحتمند و پیروز باشید.